вақте ки шаҳрвандон дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ бетараф нестанд ва дар ҳама гуна ҳолат ҳамчун дастёру ёвар дар паҳлӯи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ меистанд, тинҷиву осоиштагӣ таъмин ва заминаи воқеӣ барои пешрафту тараққиёт гузошта мешавад. Фаъолсозии созмонҳои ҷамъиятие ба мисли дружначони ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милитсия дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ ҳамчун ҷузъи таркибӣ ва қувваи ёрирасон таҷрибаи амалии санҷидашудае мебошад, ки имрӯзҳо милитсияи тоҷик бо истифода аз он дар иҷрои вазифаи хизматӣ муваффақ аст. корманди ғайриштатии милитсия ё дружначии ихтиёрӣ аз ҷумлаи шаҳрвандони фаъолу масъулиятшиносе мебошанд, ки бо роҳбарии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар самтҳои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ ва таъмини бехатарии шаҳрвандон фаъолият мебаранд. Нозирони минтақавии милитсия, бозрасии давлатии автомобилӣ, хадамотҳои давлатии оташнишонӣ, шиносномавию ба қайдгирӣ, посбонию пайраҳадорӣ ва дигар бахшҳои милитсия, ки самти хизматро ба уҳда доранд, дар такя бо ин гуна нерӯи ёрирасон рисолати касбиро иҷро менамоянд. хизматбарии қувваҳои ёрирасон ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор дошта, подоши он ҳавасмандиҳо дар сатҳи шаҳру ноҳия то ҷумҳуриявӣ мебошад. бо мақсади ҷоннок намудани фаъолияти қувваҳои ёрирасони милитсия, кормандони ғайриштатӣ ва дружначони ихтиёрӣ бо ташаббуси роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии Суғд дар саҳни маҷмӯаи фароғатии Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд чорабинии муштараки дастурдиҳӣ бо иштироки воҳидҳои ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, бахусус хадамотҳои хизмати берунаи шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Бӯстон, Гулистон, Ҷаббор Расулов, Спитамен, шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ, хадамоти кинологии раёсат, хадамоти давлатии оташнишонии вилоят, дружначони ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милитсия баргузор гардид. ҳамчунин воситаҳои нақлиёти хизматӣ ва таҷҳизотҳои махсус ба намоиш гузошта шуд. чорабинии дастурдиҳӣ бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва қадршиносӣ аз заҳматҳои шабонарӯзии кормандони бахши хизмат, қувваҳои ёрирасони милитсия, ҳамчунин вазифагузорӣ барои фаъолияти минбаъда бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов доир гашт. Мавсуф аз саҳми арзандаи кормандони ғайриштатӣ ва дружначони ихтиёрӣ дар иштирок дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ҳарф зада, кӯмаки онҳоро ба нафъи осоиштагӣ нишонаи баландии ватандӯстӣ номид. таъкид гардид, ки ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҳамеша заҳмати шаҳрвандони ватандӯстро қадр мекунад. бахусус ҳангоми баргузории чорабиниҳои сиёсӣ, фарҳангиву варзишӣ, сафарбар шудани қувваҳои ёрирасон аз манфиат холӣ нест. чорабинии дастурдиҳӣ баҳри баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқӣ ва малакаи қувваҳои ёрирасони милитсия ташкил ва гузаронида шуд. бояд зикр намуд, ки бо мақсади барқарор намудани ҳамкорӣ бо аҳолӣ ва аҳли ҷамъиятчигӣ, бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иштироки шаҳрвандон дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ аз 3 декабри соли 2009 ва қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тасдиқи низомномаи дружинаи ихтиёрӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 августи соли 2010 қабул гардиданд, ки имрӯз пурра мавриди амал қарор дода шудаанд. баъди баромади маърузатшон дар вазъияти тантанавии маросими ҳавасмандгардонии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар самти хизмат, дружначони ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милитсия, ки бо сифатҳои кордонӣ ахлоқӣ аз уҳдаи иҷрои вазифаҳои хеш сарбаландона баромадаанд, сурат гирифт. меҳнати арзандаи фаъолон бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ карда шуд. дар хотима, роҳпаймоӣ ва гузашти низомии ҳайати шахсӣ, техникаву лавозимотҳои хизматии ҷузъу томҳои мақомоти корҳои дохилӣ, ки дар чорабинӣ иштирок доштанд, яке аз бахшҳои меҳварии ҷамомати дастурдиҳиро ташкил дод, зеро ин бахш омодагии низомии ҳайати шахсиро бозгӯ менамуд.